салом алейкум дӯстони азиз, созаи нағзани саломатии хуб ай тамошобинони азиз, магазини 10 сомона омадагием. Нигоҳ кунед, бозори Корбон, поёни бозори Корбон айна ҷои домов ҳастай ку поён аз дарвозаҳо марамат анами нуқтаи савдо ҳози борид мегардем. эҷада новинка омада будай, хостум шумо да навор гирифта нишончим. Марамат то охири наворро тамошо кунед, боварӣ дорум маҳқултон мешава. Мана ино ҷошон дигар ҷо буд, навор мегирифтем. ҳозир боша дигар суруға омадагиян. Барои аввай аз берун ман навор гирифтам ки шумо ба осонӣ пайдо кунед суруғашона. духтарако нигоҳ кунед чихе борои новинка бисёр омадай, ҳамаи ҳамино бори навай. Марҳамат ҳозир имрӯз ҳамаша якта ба якта шумо да нишон метим. акция рафтестай нигоҳ кунед. ина муд лалиё 12 сомӣ будана, ҳозир 10 сомонӣ шидан. Мана калони хушрӯ 10 сомон шид. 12-12.5 сомон буд баъзеҳош, ҳозир бошад 10 сомон. ира бинед чихе интихоб бисёрай. ана инош бошад 9 сомон ая. 10 ино ҳамаш 10 сомонӣ хулас духтарако. ана баъд ина тараф боша 8 сомон. ана инора боша 8 сомонӣ кардаган. аввал пасудошона нишон дем, баъд дигар чизошона. ҳамин қабор бисёр омадагай духтаро, маравад ина тамошо кунен. касса гирифтанияи пасуда ҳатман биёен. акция рафтестай ҳамаша ясм дусм арзон кардан аз нархи пештара. мана диден чин намуд гиле ки дар инҷа мебинен, ҳамаша 10 сомон кардан, 8 сомон кардан инаму дора. мана и тараф чанд сомон? мана 8 сомон. ана и тараф бошад 10 сомон. ино 12.5 сомон будан, ҳозир 10 сомонӣ шидан. калони хушрӯвай. марҳамат бо биёен як бор глоша бинен, хичона бинен, маҳқултон мешавад духтаро. марҳамат ира бинен чанд намудаш ҳастай. мана ина намуда бисёр мегиран. ҳамаша 10 сомонӣ кардаган. чанд тавайёи новинкаш омадай, узорои новинка омадагай. ино хеле чиқраку ҳастан кум, хеле нигоҳ кунен. 10 сомон шид духтаро. мана инам дошам ҳаст. кадомеша мегирен 10 сомонӣ. ана баъд ана ино 15 сомон будан, ҳозир 12.5 сомон шидана. 12 10. ина ёш 10 сом шид. ина инора нигоҳ кунен 10 сомонӣ шид. дидед? ина ино 15 сомон будан, коса боринай. ҳозир 10 сомон шид. и тарафаш боша ёш 11 сомон, поён будагиёш 12.5. ина 12.5. диден чӣ хеле ҳамаи ҳамида акция кардан, ҳамаша арзон кардан духтаро. кассе пасуда гирай биёен анави магазини 10 сомона. ман суруғашона аз берун нишон додум шумо да. мана диден ина миёям 10 сомӣ шидай. аз берун нишон додум ки ба ҳазур омаден наковен пайдо кунен суруғара. мана кадомеша ки мегирен нархош арзон шид. ана ино чанд сомон? ина 15 сомоно боша духтаро 12.5 сомонӣ шидан. мана иҷада чанд таглаш ҳастай. ина кадом намудша мегирен 12.5 сомон. и поён будагиёшамо? ана инош 15 сомон. иё калони бадан буд духтаро нигоҳ кунен. мана инош 15 сомон. ина салатницаро диден 35 сомоно 30 сомон шидан. айнаи тараф чанд сомон? ина ё новинка косора нигоҳ кунен. коса ним коса ҳамаш 9 сомонӣ. 10 сомӣ будан ҳамин ним косо. ҳозир кадомеша ки бигирен 9 сомон шидагай. марамат чандта узорои хушрӯ омадай. ина мудора бисёр мепурсан. ина марамат ҳозир 9 сомон шидагай. инаям хушрӯвай намешам нишон битен. ина ёям фасонак духтаро. мана марамат узордорак нархаш 9 сомон шид. ним косара. кани ана акция шидай дар пиёлаҳо духтаро. пиёлаҳо вай буд ко 8 сомӣ буд. ҳозир 7 сомон. тарелкаошам ани тарелкаоям 7 сомонӣ. тарелка пиёла инамино ҳамаш 7 сомонӣ шид. ина биёен ай пеш бо хутон бинен, маҳқултон мешава. нигоҳ кунен чанд моделиш ҳастай. и магазина хитоё кушодагиан духтаро. боро ҳама бори хитояй, ҳамаш чиниян, сафоли нестан. беҳад хушрӯ. мана
кадо меша ки мегирен ина тарелкаҳошам 7 сомонӣ шид ана пиёлаҳошам 7 сомон интихоба бинед чӣ хеле интихоби васеъ омада интихоби зебо омадагай омада ба ҳазур тамошо карда метавонанд ки интихоб кунед мана 7 сомон ана ёша бубинед новинкаш буда диде 7 сомон а инош чи ана ино 9 сомон нимкоса ана мана ина нимкосо ҳам новинка диден 9 сомон шид 10 сомон буд 9 сомон шид ана тарафа бинед чӣ хеле гулои хушруш омадай мана 9 сомон калон калони хушрӯай диден кадомша мегирен 9 сомонӣ ина ёям гулош фасон ҳар намудаш ҳастай диден ҳозир аз ин тараф ҳам нишончим инаи сабзакоям хушрӯй аст ки гулошай пеш я бурятча киши ира хушрӯ метавад хтаро ярки фасонай мана нархошо 9 сомон ним коса ино пиёлаям нестан косаям нестан мана кадомеша мегиред ина ино ба хушрӯчан 9 сомонӣ шидан диден евростил марамат иам новинкае ҳамаи ҳамино гулои нав ина гули кабутак бо ҳаст ана баъд ина ёра бисёр пурсидан духтарои мо марамат духтаро ина ино 20 сомонӣ шида 25 сомониш 25 сомонӣ духтаро мана 20 сомон духтаро ина 25 сомон 20 сомонӣ шидиден ина ми намудош ҳамаш 20 сомонӣ аксияш дага 20 сомон ана баъдан бо ҳаст ина салатницо 35 сомонӣ будан 30 сомонӣ шидан диден хушрӯа ёша ана баъд асартигиракора я бор нишонтем да мана ёра ана ино 30 сомонӣ шидан 35 будан 30 сомон шидаган чанд намудаш ҳастай дидем барои салат палат хушрӯа ана манту гирак фри мегирен манту мегирен соусаш кати удобни яки хушрӯ ё чанд сом шидан 25 мана аҷоиб хушрӯ 25 сомонӣ кадомеша мегирен духтаро 25 сомон ина ва якои хушрӯ фасонакои хушрӯ духтаро нигоҳ кунен ина бори нав омад ай ҳамиё бисёр омада иёро чанди каден ина 7.5 сомон новинкои фасон ҳозир кушодагиша ман нишон метим беҳад хушрӯча чанда цветш омадай пластмассай 7.5 сомон ира бинед фасонча будая пластмасси қавсаки хушрӯ гирдош золотисти омадагай ман ай вайшам астая дига намудчам 7.5 сомон ана ҳозир бо иҷада моделош бисёрай нишонтон метиҳем марамат метавонем ки бо омада ай пеш хутонам тамошо кунед ина якора бинед духтаро ранги тарелкаи бои духтаро и чанд сом 7.5 сомон ина нигоҳ кунед ина намудошам астай 7.5 сомон марамат метавонед биёед ана сиёша бинед хушрӯа 7.5 сомон пластмасси қавси хушрӯа 7.5 сомонӣ бори нав ана баъд бо ҳаста иҷада дигар намудако ина ино чанд соман 10 сомон мана ино 10 сомон мана иношам 10 сомон ҳозир 7.5 сомонашам омадай ай ҳамин нав нишон додем ку духтаро ёш бо калоношай 7.5 сомон марамат биёем бо ай пеш тамошо кунен ина иҷа бо ҳар хелак вай контейнерчиҳо ё органайзерчиро омадагиай 10 сомия ина 10 сомонӣ ва ана баъдан духтаро 7.5 сомон ина хеле кӯдак да фрукти авқот павқот мечи хушрӯайда тарелкачо ина сетага кадагиан ку инам хеле баъд бо ҳастай ана ина муд барои кӯдако тарелко 5 сомонӣ шидагиай ина якоям хушрӯчае ҳастанд ки нигоҳ кунен органайзер чанд сом шидаги 10 сомон марамат ай дига цветчам ҳастай 10 сомон мана ҳам зардакш аст ҳам хеле ина ёям ҳамаш контейнерча кадомеша ки мегирен 10 сомон мана инаям органайзер диден духтаро ё ҳамаш 10 сомон кадомеша ки мегирен 10 сомонӣ инаи тахтачо ҳаста тахтачо 10 сомия ина хеле тахтачо ҳастай 10 сомонӣ баъд пакетико ҳастай пакетико чанд сома 5 сомон пакетико ҳастай ана баъд ин хеле перчатки мирчатки ин хеле чизако ҳаст барои пасташӯира нигоҳ кунем перчаткиё ранги симак ҳастай ку тоза мекунанам хеле омадай 5 сомон параша ё я дунаст 5 сомон дунаш духтаро марҳамат ина
ҳар намуда инами хел пришипкаву ҳар чизак хулас 5 сомон. Иҷада латача патачоям ҳастай. Ина инам дош 7.5 сомон бо ина 5 сомона ҳастай. И одноразови ваёя хай пакет и бахил барои сар краска мекунӣ ку. Ина марамат 5 сомон буда як пачкаш. Ана мачалочка барои рӯ дута дора. Дута дора 7.5 сомон пачкаш. Пачкаш 7.5 сомон. Хай иҷада пакетику. Ина ми барои чӣ я меқайчиё? Барои банкаи кӯдака дар оби ҷӯш мешавад. Ина бутулка шувак диден 5 сомон диден. Оби ҷӯшда ҳамхай мешвен тоза мекунен. Хулоса ина ҳама чизакои чуда таваро ҳастай. Барои гирди унитаз. Одноразови чихол барои гирди унитаз чанд пулаи? 5 сомон. Ана ята дора? Як бор мечаспонӣ, мисолам як рӯз истифодаи барои ина марҳамат. Ана баъд бо ина хеле симако ҳастай. Қадар айда я пачкаши чанд сомон? 10 сомон ая. Ина симакора бинед. Ана майда таракош ина инам дошад. Ин латача дуракатиш 7.5 сомон. Айна ё чи? 7.5. Ишам 7.5 барои вана. Мана марҳамат. Ина ҳама чизакои хушрӯ омадагиай метавонен биёен. Ина скатертан чия? Ино ваяна пардаян. Барои вана ҳамаш 40 сомония. Инаш 50. Инаш 40. 45 сомон, 40 сомон, 50 сомон. И барои вана шторкайку ҳам хеле парда барои вана. Ана хеле пленка чо? Ич хеле пленка? Барои пишевой. Пишевой пленка барои болои салат малата махкам мекунику. Я пачкада чанд та дора духтаро чанд пулаи? 10 сомон. 10 сомон. Ина марамат кушодагиш ҳастай. 10 сомон. Чанд та дошта боша як ваиш? 30 доштай диден? 30 дона дора 10 сомон. Марамат ана ина муда ваяко ҳастай вешилкачо самаклеишян диден? Ё 8 сомония? Чанд намуда ҳастай ина ваёи ҳозиракати дизайнои ҳозиракати 8 сомони. Баъд иҷада бо заряднику инам хеле симову ҳамаи чи ҳастай 5 сом. Ина 5 сомон. Кадом намудиш нурша мековен духтаро марамат 5 сомони. Бисёрай. Ана баъд ина савокои холиш чанд сомай? 15 розви. Холих чая? Ина 15 сомон духтаро. Баъд ина партачора нигоҳ кунен чанд та рисункои навуш омадай. Партачора чанд сом каден? 55. Ана боз ҳам аксия. Партачош 55 сомон шуд. 65 соми буданд, 60 сомон шудан. Ҳозир бошад 55 сомон шудагай. Аз стулчико чи? 35. Ана стулчико бошад 35 сомон. Ана ваё чи коврико? 70 сомон скидка шуд. Ина аксия шуд коврико 70 сомон шудагай. Ина марамат 1.5 ба 1.80 70 сомон шуд. Марамат ина размершам фаҳмондан. Ина диден кушодагиша? Бинен ина миқадарай кушодагиш. Марамат биёен бо ай пеш бинен. Баъд духтаро ана ёям арзон шудан 7 сомон буданд. Ҳозир боша 5 сомон шудаган. Кадомеша мегирен барои теза гирифтан, барои намак, мурч. Хулос нами рӯи дастархон дада. Нархошон 5 сомони. Чанд модел дора аҳамиятенда. Ҳар хелаяй мана 5 сомон духтаро. Ина бо биёен ай пеш бохтон тамошо кунен. Иҷада боша бо ҳаста ина михел бакалои калон ира бинен чанд қаяй. Бовар кунед чен ду коса чиз мебара. Ана 30 сомон будай. Ана 23 сомон барои падарка, 25 сомон барои падарка хушрӯ. Инам дошам 25 сомон. Мана ҳоз бакалои арзонам ҳаст. Нишон метем. Ина ё 20 сомон шудай диден? Иёшам? Ё 25 сомон. Ана баъд обнӯшако. Кадомеша мегирен? 15-12 сомоноям ҳама 10 сомонӣ шуд. Ира бинен? Чиха бисёр айваеш интихоб буд. Ина освежителёи фруктови як чаҳой мекунен. Ина фруктиёша бинен чанд намудай. Ҳамаш 10 сомонӣ ай освежителё. Ино новинко 10 сомон. Хулас иёра бинен. Диден 10 сомон. Обнӯшак, коктейлнӯшак ҳама намуд кадомеша мегирен 10 сомон шудагай. Нархиш нархи беҳтарин. Ина успед кунен қайхшрӯ будай. Ина диден 10 сомон. Освежителёи фасон
10 сомонӣ метавонен ки дархост кунен, доставкатон кунанд. Хоҳен биёен хутон. Доставка надорен, рақам мемонем. Касе ки мисол суруға мепурсад, аз соати 9 то соати 3 бега метавонен ки занг зада бопурсен. Нигоҳ кунед духтарои не хел подносчои хушрӯ омадай. Ино 5 сомон ё 10 сом? 10 сомон. Мана ино 10 сомон. Чанд намудаш омадага, ина нигоҳ куненда гилакои ҳар хелаш ҳастай 10 сомон. Мана кадомеша мегирен ё пластмаси ғалса, на? Пластмаса ки ғалси хушрӯан. Ина намудо ҳастай 10 сомон. Ино ҳаст 10 сомон. Мана хел контейнерчо ҳастай 10 сомонӣ. Инош бо ҳам қавдобния ки мисол бо рӯ яму ягон чи мегирен рӯша мепӯшонед. Ина диден? Рӯпӯшонакам аз кришкаам дора биё. Ё шуштан ягон чи шуштандаям хушрӯвай. Мана марамат биёен 10 сомон. 10 сомон. Кадомеша ки мегирен 10 сомон. Аз ин тарафам ҳами хел 10 сомон. Мана кадомеша мегирен 10 сомонӣ. Баъд нигоҳ кунед духтаро, ин хел подушкачо омадай. Ина шапкача чия? Медонед духтаро, сеташ 10 сомон стулои не гирдак да мешава. Чихол буринда, ай адиёл тайёр кардагиян. Сеташ 10 сомон ғал, сакаки хушрӯ. Ина марамат метавонен биёен. Перчаткиё ҳастай. Перчаткиё 4 сомон. Ина 4 та 10 сомон наски. Марамат метавонед ина наски гирен духтарако. Барои шавҳаротон ина перчаткиё чанд сом? Перчаткиё 10 сомон духтаро. Ина иҷа 4 сомон ба чия? 4 дона 10 сомон наски будай. Перчаткиё 10 сомон будай. Ина марамат гирифтани бошен, ҳатман биёен. Иҷа да полотенцаву, сачоқчаву. Мана 20 сомон. Аксашда бами яваиш 20 сомон хушрӯвошая. Ина марамат ҳам калонакай, ҳам хушрӯчай. Иҷа да бо шарфаку румолаку ҳамаи чи ҳастай. Марамат 5 сомон, 4 сомон. Ина румолчо ҳастай. Румолчо чанд сомон? Ё ҳамаш пад бренд 5 сомон духтаро. Марамат метавонед бо биёен ай пеш бинед. Ина инош бо арзона на сачоқчо? Ё 5 сом дона дора, 3 дона. Ина 2 та дора, 3 та дора 5 сомон. Марамат. Иҷа нижни билоям овардена куда так пушако. 5 сомон. Ина марамат аз инам доям ҳаст. Ана хе барои кудакакои майдача 5 сомонӣ, 8 сомонӣ ҳа? 8 сомон ё 10 сомон. И 10 сомон, и 8 сомон. Анам хел косачаако ҳастай. Мана диден духтаро. Иҷа да бо канцелярияям доран. Канцелярияшона хай медонен. Хутон духтаро бисёрдагиян. Ҳама чи ҳаст охи. Мана ина хели ва якои оҳаниам доштияна. Ҳамаш аксашда 5 сом 7 сом. Ина иҷа да органайзер чои хушрӯ доранд. Диден фасон блак нотики. Ҳами қабор омадага ина. Ҳамаш борай духтаро. Иҷа скутер мепурсан, ина марамат барои доставка. Инам хеле скутеро ҳаста. Ино чанд сомон? Ина 3200 сомон. 3200 сомон. Бо чанд сомон? 1900 сомон. Уноваи доставкаги дора чанд сомон? 3300 сомон. Хулас ина чанд намуд скутероям аз иҷа пайдо кардам. Метавонен тамошобино. Иҷа хай пакетику макетик ҳастай. Ина иҷа дам ҳар хела бозичаако ҳастай. 5 сом 10 сом нархошон. Ана бинен ҳар хелаяй. Ана иҷа пасудора бисёр нишон додем. Ана баъд бо ҳаст иҷа да ана михел ва як кокорчаву барои тоза кардани фруктиву, барои тоза кардани картошка, пиёз. Ё чанд ян? Ё ҳама 10 сомон пачкаш, а? Ина ё 5 сомон, дига ҳамаш 10 сомонӣ. Мана кардомеша мегирен корчош тезака, ё? Корчош тезак. Ки дар об меандозӣ калон мешавад. Якта дора? Не, 5 та. Ина 6 та дора, да об меандозӣ калон меша салфеткаҳо. Яку ба ғавси хушрӯвай. Ана баъд ойнача дора, шонача доран 7 5 сомон. Ина хеле диден бешилко ҳастай, кӯфишка дора. Ё чанд сомон? Ё 7 сом. 7 сомон. Мана марамат метавонен биёен ай пеш бо хутон бинен. Иҷа нигоҳ кунен. Фломастеру, ручкаву, қаламу ҳама чи доранд. Мана бозичаву биёен духтаро бо тамошо кунен. Миксер овардагиян диден? Миксер, утюг. Ҳеҷ чизакоям омадагиай. Аз ин тараф боша бакал. Бакалои пластмассави 5 сомонӣ шуда, ё?
сомон. 5 сомони 7 сомони. Анаи калоно 15 соми. Дастмиёма 25 сомон. Аҳа 25 сома 20 сомона 15 сомон шудагай. Озина ба калои арзон шонам як бура нишон метем духтаро. Марамат. Оз бине. Инаи тарафа бине духтаро 10 сомия. Инаи но ҳамаш 10 сомони. Ина чи ба кале ки мебинен инаи болобдагиё 6 сома. 6. Анаи но 6 сомон. Ино майдатаран 6 сомон. Дигарош 10 сомон. Анаи тараф боша калон калонай. Инаи 15 сомон. Инош 12.5 сомон. Ина 12.5 сомон. Анаи ба калора боша 8 сом кадана. Мана инора 8 сомон кардан. Иёша чи? Иёш 10 сомон. Ина нигоҳ кунед. Ина мино ҳамаш 10 сомони шед. Диден? Хушру. Баночко мепрсидан. Ина баночко 10 сомон. Ишам 10 сомон духтаро. Мана и тарафта боша бо бакало 8 сомонҳо ҳастай. 8 сомон, 8 сомон, мана 8 сомон. Ина бо 8 сомон духтаро. Марамат. Ина намуд новинкоям 8 сомон. Марамат биёен бо айпеш бинен. Иҷода ҳозир бо ҳастай шакаргираку дигар чизако ёрам нишон метем духтаро бинен. Мана шакаргираку 10 сомони. Ина намудчам ҳаст. Ин намудчам ҳаст. Баъд нигоҳ кунед. Чанд та намуди дигар новинка. Ина ёра 8 сомон кардан. Бинен чӣ хушру 8 сомон. 8 сомон ҳамаш ҳамиҷа 8 сомони шид. Мана ё 10 сомон. Ина ё бо 8 сомон. Ихушруа. Ира бинен духтаро. 8 сомон. Ана бад резинка, заколка, инам кали чизакоям доран духтаро. Нархошон чанда? 5 сомон. Чизе ки мегирен 5 сомон. Марамат. Ҳар он чизе ки дар иҷа мебинен 5 сомон. Диден чашбандаку ва якозек, заколкаву, резинкаву, приголкаву, хулас чизе ки мебинен 5 сомон. И тарафда сумка ҳастай. Диден лампа, сумка, кукла, ёра нархошон ҳар хелаяй.